салому дуруди бепоён ба кулли мухлисону ҳаводорони сомонаи оила. рӯзторӯз душвортар гаштани вазъи зиндагӣ одамонро маҷбур месозад, ки ба хотири дарёфти ризқу рӯзии худ ва фарзандонашон рӯ ба муҳоҷират оваранд. хушбахтона ё бадбахтона солҳои охир дар баробари ҷавонмардони муҳоҷир теъдоде аз бонувони тоҷик низ рӯ ба муҳоҷират овардаанд. албатта тоҷикон то давраи пандемия низ дар берун аз марз мушкилоти зиёде доштанд. бо авҷ гирифтани коронавирус мушкили муҳоҷирони меҳнатии тоҷик, хоса занону духтароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, боз ҳам бештар гашт. суҳбати имрӯзаи мо дар мавзӯи бонувони муҳоҷири тоҷик ва мушкилоти онҳо дар давраи пандемия мебошад. тамошобинони азиз, қабл аз оне ки меҳмонони барномаро ба шумо муаррифӣ намоям, таъкид кардани ҳастам, ки ин барнома дар доираи лоиҳаи ковид ва ҷамъият таҳия мешавад ва дар суҳбати имрӯзаи мо иштирок доранд ҷавоҳир акобирова, намояндаи кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин Нурулло Ғаффуриён, намояндаи хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон. сароғоз ман шуморо хушомадед мегӯям. зан ва муҳоҷират, ин ду мафҳум то кадом андоза бо ҳамдигар созгор ҳастанд, тавам ҳастанд? ба муҳоҷират рафтани занон яъне ки ҳарос набояд бошад. яъне ки имрӯз дар сатҳи байналмилалӣ гӯем дар ягон кишвари дунё нест, ки масалан ё занон ё мардон бояд раванд, ё ин ки масалан шумораи занон нисбатан бояд камтар бошанд. яъне ки имрӯз аз хоҳиши ҳар як шахс, яъне ки қонунгузории ягон кишвар низ онро манъ накардааст, вобаста ба рушди шахсияти ҳар як нафар. имрӯз кадом нафаре ки масалан хоҳиш дошта бошад фаъолияти худро, зиндагии худро масалан дар кадом кишваре набошад метавонад беҳтар намояд. кадом омилҳо махсусан занону духтарони тоҷикро водор месозанд ки ба муҳоҷират раванд? зиёдтар яъне ки дунболи шавҳарони худанд, яъне ки бо оилаҳои худ яъне ба муҳоҷират мераванд. шумораи чунин занон зиёдтар яъне ки ба қайд гирифта шудаанд, яъне ки бо оилаҳои худ, бо шавҳарони худ масалан ба муҳоҷират мераванд. модарони танҳо ҳам ҳастанд? бале, модарони танҳо низ масалан ба муҳоҷират мераванд, яъне ки барои як фаъолиятро пеш бурдан, барои сатҳи зиндагии худро беҳтар намудан низ ба муҳоҷират мераванд. ташаккур. нурулло, шумо гуфта метавонед ки аз рӯи маълумотҳои оморӣ масалан чанд фисади муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро занон ташкил мекунанд? ташаккури зиёд. хоб сараввал мехостам чанд нуқтаи нозукро баён кунам. набояд муҳоҷиратро ҳамчун мушкиле баҳогузорӣ кард. ин як масъалае ҳаст ки ҳам сабаб ва ҳам паёмади ҷаҳонишавӣ аст. занҳои тоҷик ҳастанд, занҳои тоҷике ки масалан ба муҳоҷират мераванд ва дар як муддати кӯтоҳ муваффақ мешаванд. занҳои тоҷик ҳастанд ки дар дохили кишвар кор доранд, аммо талаботашон бештар аст. ин ягон фикр мекунам ягон набояд шавқангез бошад ё мароқангез бошад. ҳастанд дар хориҷ, дар мисоли давлатҳои хориҷ гап мезанам, ҳастанд аз як бозори як мамлакати дигар муҳоҷирон бозори меҳнати мамлакати дигарро пурра забт мекунанд. ҷойҳои кори дар ҷойҳое кор мекунанд ки ҳатто шаҳрвандони ҳамон давлатҳо кор карда наметавонанд. ин аз чӣ вобастагӣ дорад? аз тахассус, аз омодагии занони муҳоҷир. хоб ҳамин нуқтаро мехостам баён кунам, барои ки имрӯз аксарият муҳоҷират гуфта як пасманзараи кабуд, як намедонам, масалан шумо савол додед ки чӣ иҷбор, чӣ маҷбур мекунад, чӣ ба ин оварда мерасонад. хоб хоҳишам аст, метавон гуфт. наметавон ҳамагӣ маҷбур нестам ва чуноне ки хонум ҷавоҳир акобирова қайд кардан, дар воқеъ аксар заноне ки рӯ ба федератсияи Россия меоранд, ҳамаёнон муҳоҷир, онҳо барои кор кардан намераванд. хоб гуфтанд ки аз паи шавҳарошон меравад. шавҳарошон ҳаст, шояд бародарашон ҳаст, шояд масалан оилавӣ кор мекунанд, меравад ки ба кори хона ёрӣ расонад. хоб ҳамон вазифаи муқаддаси зан модар. хоб ҳастанд нафароне ки муваффақ мешаванд, тиҷорати худро кушоданд ва аз ин чиз тариқи васоити ахбори омма
дидан мумкин аст. Ва мегӯям ки ҳама чиз аз дараҷаи тахассус, аз дараҷаи ҷавобгӯ будан ба талаботи бозори меҳнат вобастагӣ дорад. Хоб нафаре ки ба муҳоҷират наравад ва ҳунар надошта бошад, табиист ки дар бозори меҳнати дохилии кишвар ҳам ҷои худро намеёбад. خب برمیگردم به سوال شما. من در نظر داشتم تعداد زنهای مهاجری که کسب ندارن، هنر ندارن، سواد ندارن و زیاد اذیت میکشن و خیلی زیاد مراجعت میکنن چنین بانوان در خارج کشور. البته بازم من نقطه را تکرار میکنم که از تخصصمندی وابستگی دارد و متاسفانه امروز نه همه زنان با دسترسی به اسایید اخباری عموم دارن. خب نه همه زنان میتوانند مثلا برای گرفتنی نمیدونم با کجا مراجعت کنند پیش از آماده شدن. با مقصد آماده نمودن مهاجران از جانب خدمات مهاجرتی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان 4 مرکز تأسیس داده شده است در شهر دوشنبه، خب شهر خوجند، شهر بختر و شهر خوروغ. 4 مرکز مشورتی و آمادگی قبل از سفر مهاجران مهنتی تأسیس داده شده است، مخصوصا برای آماده نمودن مهاجران مهنتی. خب نفرانی که به اینجا مراجعت میکنند در اونجا میفهمونند با کجا با کدام کشور مثلا سفر میکنید، با فلان کشور. تخصصمندیتون چی است؟ اگر بگن که مثلا ما یگان اختصاص نداریم، ما مثلا میخوایم در برابر مردم کار کنیم، با آنها توصیه داده می شود که با مرکز تعلیم کلانسالانی نزد وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان مراجعت کنند. مرکزهای شماره مرکزهای تعلیمی کلانسالان زیاد است، فیلیال نمایندگیشون در ناحیه‌های کشور هستند که زنان میتوانند مراجعت کنند، صاحب کسب شده بعد با مهاجرت. تحصیل در این مکتب‌ها رایگان است؟ البته هست، رایگان هست، بله رایگان کدام هست. کسب‌ها رو بیشتر می‌آموزند؟ کسب‌هایی که خاص جنسی لطیف است، دوزندگی و مثلا پزندگی و همین کسب‌ها هستند اساساً. و می‌بینیم که تا حال مثلا سطح آمادگی مهاجران خب اونقدر موافقی طب نیست. برای همین باز ساختن 6 مرکز دیگر از جانب خدمات مهاجرت با نقشه گرفته 6 مرکز مشورتی و آمادگی قبل از سفر مهاجران مهنتی در اون منطقه هایی که بیشتر مثلا نسبت دیگر منطقه بیشتر به مهاجرت مهنتی سفر میکنن. خب برمیگردم به سوال شما، مسئله شماره زنان نسبت به مردان نهایت کم، مثلا 2% 108 انقدرش 108% مهاجران مهنتی رو زنان تشکیل میدهند. فعالیت بانوان مهاجر در دایره قانون در روسیه صورت میگیرد یا مهاجر زنان بیشتر به فعالیت غیر قانونی مشغول است؟ منظورم آن است که آنها پتنت دیگر حجت‌های لازمه را دارند که در موردهای ضروری از خود دفاع کرده توانند. شما چنین معلومات دارید؟ هنگامی مثلا وارد شدن به حدود فدراسیای روسیه آنها کارت مهاجرتی باید پر کنند. بسیاری‌ها با همچنین خطاگیر آمدند کارت مهاجرتی رو پر میکنند با مقصد مهمانی میگن آمدیم. خب اینجا چه واریانت است؟ با کدام مقصد به حدود فدراسیای روسیه وارد میشوید؟ با مقصد مهاجرت یک واریانت است، بله با مقصد تحصیل است، با مقصد مثلا مهمانی است، طبابت است. خب صرفم نمیروند یا نمیدونم مهمانی رو مثلا انتخاب میکنن یا تحصیل رو انتخاب میکنن. وقتی که در کارت مهاجرتی چنین قید کرده شده است آنها دیگر پتنت گرفته نمیتوانند، برای که اونها همچون مهمان در حدود فدراسیای روسیه داخل شده به حدود فدراسیای روسیه و نمیتوانند که مثلا حجت ها رو همچون مهاجر وای کرده به رسمیت دارند. بله به رسمیت دارند. خب بازی میشود که اونها از حدود از سرحدی کشوری قبول کننده بیرون شوند و دوباره هنگام وارد شدن کارت مهاجرتی خود را درست پر کنند. کارمندان خدمات مهاجرت در فرودگاه‌ها پیش از مثلا سفر مهاجران مهنتی آنها فهمانده میشود که همین نزدیکی‌ها را مثلا از خود کنند. هستن موادهای تبلیغاتی و تشویقاتی، کتابچه و بوکلت‌ها داده میشود با آنها ساده کرده میفهمونند و بغیر از این هم کارهای فهماندهی توسط وسایل نوین اخباری عموم توسط شبکه‌های اجتماعی زیاد است. نوارها ثبت میکنیم، همین نزدیکی‌ها رو با مهاجران میفهمونیم. کار در این سمت هم باید جانا گردد. کمیته کار با زنان و عائله با زنهای مهاجر یگان رابطه دارد؟ رابطه بواسطه؟ راستی در فعالیت کاری امروز کمیته البته در همکاری با وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی یک همکاری زیست دارد
яъне ки он заноне ки ба мо муроҷиат мекунанд вобаста ба дарёфти ягон ҳунар, мо ба ҳамон курсҳои кӯтоҳмуддати вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ мефиристонем. Инчунин дар он ҷо курсҳои компютерӣ, курсҳои ороиш, шимои курсҳои дузандагӣ, инчунин пазандагию бофандагӣ ва дигар шуғлҳо ҳастанд, ки занони мо метавонанд ройгон яъне ки аз ин курсҳои кӯтоҳмуддат гузаранд. ва бояд қайд намоям, ки бо кӯшишҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди вазорати адлия марказҳои ёрии ҳуқуқӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо имрӯз фаъолият ба роҳ монда шудааст. яъне ки ҳар як нафар ки тасмим гирифтааст ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ равад, яъне ки метавонад аз ҳамон ҳуқуқшиносони ройгон, яъне ки маслиҳатҳо низ пурсад. бо ифтихор гуфта метавонем, ки занони мо на танҳо дар русия, балки дар аврупо, амрико имрӯз дар донишгоҳҳои байналмилалӣ омӯзиш медиҳанд, дар лоиҳаҳои сатҳи байналмилалӣ созмони милали муттаҳид масалан фаъолиятро пеш мебаранд. умуман занони мо аллакай дар як сатҳи баланд, албатта аз рӯи касбият низ қарор доранд. дуруст қабл дар ҳамин студияе ки айни замон мо шумо суҳбат дорем, як зани муҳоҷири тоҷик ҳузур дошт ва ҳангоми суҳбат қайд кард, ки муддати 4 сол боз дар Русия буд ва ӯро фиреб карданд ва музди меҳнаташро надоданд, яъне кидат карданд. занҳое ки ба ана ҳамин гуна мушкилиҳо дар Русия дучор мешаванд кам нестанд. ва шумо ҳамчун намояндаи хадамоти муҳоҷират ба онҳо чӣ маслиҳат медиҳед? дар чунин ҳолатҳо бояд чӣ кор кунанд? ба куҷо муроҷиат кунанд? барои ин ки ба чунин ҳолатҳо дучор нашаванд, муҳоҷирон бояд аз фаъолияти худро асосно кунанд. тибқи талаботи қонунгузорӣ бо корфармо ҳатман бояд қарордод дошта бошанд барои ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои худ. дар қарордод бояд қайд гардад ҳаҷми музди меҳнат, соати корӣ, масалан ҳангоми рух додани ҳодисаҳои ғайри чашмдошт корфармо ӯҳдадорӣ дорад надорад, ин чизо бояд ҳатман дар шартнома дарҷ карда шавад. дар ҳолате ба чунин ҳодисаҳо дучор шудан, ба ҳолати масалан қаҳлобиё, намедонам ба ҳолати надодани музди меҳнат дучор омадан, муҳоҷирон метавонанд ба намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия муроҷиат кунанд. ин намояндагиҳо дар ҳама шаҳрҳо нестанд, албатта мо дар шаҳрҳои бузург ҳастанд. дар кадом шаҳр ҳастанд? дар Москва, дар Москав ҳаст, дар Санкт-Петербург ҳам ҳаст. хулоса дар масалан дар ҳамон минтақаҳое ки муҳоҷирони тоҷик зиёданд, ин марказҳо фаъолият мекунанд. ва аз ҷониби дигар яке ҳамкорӣ кардан, расидан ба мушкилоти муҳоҷирон яке аз вазифаҳои асосии сафоратхонаҳо низ ҳаст. бояд муҳоҷирон донанд, ки масалан дар чунин ҳолатҳо ба амно муроҷиат кунанд. пандемия беш аз ҳама ба муҳоҷирони меҳнатӣ таъсир гузошт, мушкилоти онҳоро хеле зиёдтар намуд. мехостам донам, ки хадамот дар давраи душвори пандемия ба бонувони муҳоҷир, оное ки берун аз марз ҳастанд, чӣ кӯмак карда метавонад? албатта бештар муроҷиат мекарданд оид ба баргардонидани онҳо ба ватан. дар ин давра ва ҳамагон шоҳид ҳастем, ки рейсҳои чартирӣ фаъол буданд. ҳарчанд ин аз фаъолияти хадамоти муҳоҷират бастагӣ надорад, аммо шоҳид будем, ки рейсҳои чартирӣ фаъол буданд ва ба як зумра муроҷиаткунандагон имконият дода шуда ба нафарони бемор, ба занҳо, ба касоне ки тифли хурдсол доранд. мушкили асосӣ масалан муҳоҷироне ки дар давраи пандемия хориҷ аз кишвар буданд, бештар муроҷиат мекарданд ҷиҳати баргардонидани онҳо ба ватан. баррасӣ шуд, натиҷааш ҳам маълум аст, ба кишвар оварда шуданд. марказҳое ки аз ҷониби вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон таъсис дода шуданд дар шаҳрҳои бузурги Русия, метавонанд дар пайдо кардани ҷойи кор ба бонувони муҳоҷир кӯмак расонанд. чун аксари занҳое ки ба муҳоҷират мераванд дар пайдо кардани ҷойи кор душворӣ мекашанд.
17 апрели соли 2019 зимни сафари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарами имомали раҳмон созишнома оид ба ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои фаъолияти меҳнатӣ ба Федератсияи Россия ба имзо расид. хоб ин созишнома чиро ба танзим мебарорад? муҳоҷирзан метавонад муроҷиат кунад хоҳ ба хадамоти муҳоҷират, хоҳ ба субъектони хоҷагидоре ки қувваи кориро интиқол медиҳанд. ҳастанд ширкатҳои хусусие ки ба интиқоли қувваи кори машғул ҳастанд ва муҳоҷирзанон метавонанд ҳам ба чунин ширкатҳо ҳам ба хадамоти муҳоҷират муроҷиат кунанд. бозам ҳамон масъала тахассуснокиашон маълум карда мешавад онҳо чӣ ҳунар доранд ва муташаккилона дар таҷриба буд ки занон 50, 100, 150, 200 нафар барои гурӯҳи занон муташаккилона ба кор кардан сафарбар карда шуданд. хуб чӣ гуна ин ба роҳ монда мешавад? ширкате ки интиқол медиҳад, ширкат созишнома мебандад бо корфармо дар ҳудуди Федератсияи Россия. хуб ҳама нуқтаҳоро рӯшан мекунанд, маълум мекунанд ки масалан ба ман чунин коргар лозим аст, инҷони бояд омода кунаду равон кунад. одатан дар ҳамин ҳолатҳо, дар ҳолати ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирон, нақзи ҳуқуқи онҳо қариб ки ба назар намерасад, чун масъулият бар зиммаи ширкатҳое ки байни худ шартнома бастанд. бале, зани тоҷик ба муҳоҷират сафар карда мешавад. чизе ки ман ба онҳо тавсия медиҳам, масалан тариқи ҷалби муташаккилона бо дигар занҳои тоҷик, бале, гурӯҳи занҳо фиристода шаванд. албатта хуб зиқ намешавам байни ҳамдигар, намедонам ҳамдигарро тавсия медиҳам. бале, як нафараш масалан як банди қонуна донад, дигараш банди дигари қонуна медонад. хуб дастгирӣ мекунанд муттаҳид, бале, муттаҳид масалан 5 мегӯянд мушт мешавад. албатта зарбааш нисбати ангушто 10 чанду 100 чанд аст, ҳарчанд ҳамагӣ 5 бошанд. музди меҳнати занҳое ки гурӯҳӣ барои кори гурӯҳӣ мераванд чӣ қадар аст? аз кор ва ҳаҷми кор бастагӣ дорад. хоб 40-50 ҳазор 60 ҳазор будан кор мекарданд. бале, албатта ихтисосҳое ҳастанд ки ҳатто аз 100 ҳазорам бештаранд. ин тариқи ҷалби муташаккилона фиристода мешаванд. имрӯзҳо дар ҳама ҷо сухан дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд мераванд. вақте ки зан ба муҳоҷират меравад, ба муҳоҷирати меҳнатӣ меравад, ин ба тарбияи фарзандонаш чӣ таъсир мегузорад? бояд қайд намоям ки вақте ки падару модар ба муҳоҷират мераваду шароити фарзандро бо худ гирифтан надорад, яъне ки таъсир дар тарбияи фарзанд албатта таъсири манфӣ мерасад. вобаста ба ин масалан бо дар назардошти вазъият масалан бояд ё бо худ ҳамроҳ гирифтан лозим аст ё ин ки яке аз волидайн бояд бо фарзандон бошад. ман ба чӣ хотир ин суолро додам, чунки чанди қабл мо як суҳбат доштем бо яке аз намояндаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар мавриди кӯдакони душвортарбия ва гуфтанд як теъдоди асосии кӯдакони душвортарбия ин кӯдакони ҳамон оилаҳои муҳоҷирое ҳастанд ки падару модарашон дар муҳоҷират ҳастанд ва бачаҳо ба ҳоли худашон вогузор шуданд. яъне бовар карданд ба биби, бобо ё ба холаю тағо, аммо он хешу табори падар ё модар на вақт ва на хоҳиши ба он кӯдак машғул шудан надоранд. кӯдак худаш медонаду биштар зиндагӣ карданаш. хуб, Нурулло, як масъалаи дигар мехостам каме равшанӣ андозед. бонувоне ҳастанд ки дар муҳоҷират ба COVID-19 ва дигар бемориҳо гирифтор мешаванд. дар ҳамин мавридҳо онҳо ҳуқуқи гирифтани ёрии тиббии ройгонро доранд ё надоранд? ҳама нафароне ки масалан вуруди сарҳад мешаванд, сарҳадро убур мекунанд, сарҳади Федератсияи Россияро, оно ҳатман суғуртаи тиббӣ мегиранд. аммо бояд ба назар гирифт ки шояд мутахассисон беҳтар донанд, ягон ширкати суғуртавӣ ҳодисаҳои паёмади пандемия ва паёмади ҷангро суғурта намекунанд. миллат ба назар гирифта намешуд, хуб табақа ба назар гирифта намешуд. ҳар касе ки ба кӯмак ниёз дошт, ҳар касе ки масалан ба дороворию ба дигар воситаҳо ниёз дошт, албатта аз ҷониби давлатҳо чӣ дар дохили Тоҷикистон бошад, чӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия бошад ва чӣ дар ҳудуди дигар кишварҳои қабулкунандаи қувваи корӣ,
чунин сиёсати масалан башардӯстона дар соли 2020 ба роҳ монда шуда буд. дар интиҳои барнома мехостам маслиҳати шуморо ба он бонувоне бидонам, ки имрӯзҳо дар муҳоҷират ҳастанд ва он занону духтароне ки ният доранд ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд. ҳар як нафар зане ки масалан тасмим гирифтааст ки ба муҳоҷират равад, чӣ тавре ки қайд намудам, пеш аз ҳама бояд забонро донад. яъне ки пеш аз рафтан мушкил ҳам бошад, ба муддати масалан 1 сол бояд забони русиро хуб аз худ намояд. инчунин бояд ҳар як нафар бояд соҳибҳунар бошад. маслиҳати мо имрӯз ҳамин мебошад ки дар навбати аввал яъне ки саломатӣ бояд ба назар гирифта шавад, забондонӣ, ҳунармандӣ ва вопасин боварӣ дорам ки вақте ки аз лиҳози ҳуқуқӣ омодагӣ доранд, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, бюроҳои масалан ҷумҳурии Тоҷикистонро дар Русия медонанд, марказҳое ки вобаста ба муҳоҷират масалан корбарӣ менамоянд, ба мушкилӣ албатта дучор намешаванд. яъне ба омодагӣ дида баъдан раванд. албатта. нурулло, шумо чӣ маслиҳат медиҳед? ташаккури зиёд. амин худи ҳоло зан ё мард будани муҳоҷирро сарфи назар мекунанд. аслан муҳоҷир будан ё муқими ҳамешагии ватан буданро сарфи назар мекунанд. ба ҳар як нафар тавсия медиҳам ки соҳибкасб, соҳибҳунар бошад. ягар ризқи худ соҳибҳунар аз санг пайдо мекунад. дар куҷои кураи хоки ки набошад, одами соҳибҳунар ризқи худаша пайдо мекунад. хоб ин якум. дуюм, донистани забонҳо. русо мегӯянд сколько языков ты знаешь, столько раз и человек. Новобаста аз ин ки ба муҳоҷират меравад намеравад, донистани забон муҳим аст. донистани забон муҳим аст. барояш як дарҳои нав кушода мешавад. бонувони азиз, умедворем ки аз суҳбати имрӯзаи мо баҳра бардоштед, барои он ки шуморо фиреб надиҳанд, барои он ки моҳҳо меҳнат карда фиреб нахӯред. ҳатман дар доираи қонун амал намоед, яъне қарордод бубандед, аз ҳуқуқҳои худ дифоъ кунед. хушбахтию бадбахтии ҳар кадоми мо дар дасти худи мо аст. пас биёед талош мекунем ки зиндагии пурсаодат насибамон гардад.